Салом алейкум, дӯстон ва ҳамватанони азиз. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар даруни киностудияи Ленфилм қарор дорем, ки имрӯз омадем, хостем, ки худамонро дар ягон филмҳо регистрация кунем ё ки ба ягон кастингҳо иштирок кунем, аммо вале лекин мутаассифона ягон кастинг набудааст дар ин киностудия ва дар дигар киностудияҳо кастинг будааст, кастинг рафтеста. Худо хоҳад, иншоаллоҳ, мо ба он тарафҳо сафар мекунем ва ҳаракат мекунем, ки худамонро ба мақсад ки филмҳои русӣ, дар ягон филмҳои русӣ ҳаракат мекунем, ки моро ҷой кунанд. Анаҷа мебинем, мақсад ки чӣ қадар расмҳои филмҳо ҳастанд. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, ки моро дар ягон филмҳо қабул кунанд ва бо иштирок кардани дар филмҳои русӣ номи Тоҷикистони азизамонро бардорем, боз ҳам баландтар бардорем. Рости гап, бисёр орзу дорам, ки дар филмҳои, мақсад ки, ҷаҳонӣ, дар филмҳои калон иштирок карданро бисёр мехоҳам ва худо кунад, ки ҳар як, мақсад ки, орзуи мо амалӣ шаваду ва боиси хурсандии мову шумо шавад. Ана, дӯстони азиз, бинед, ки чӣ қадар, мақсад ки, калон аст, чӣ қадар хуб аст ва дар ин ҷо ягон кас ягон каса кор надорад: чӣ кор мекунӣ, чӣ хел мегардӣ. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, ки мо ҳам ба орзуҳои худ бирасему ва барои пешрафти Тоҷикистони азизамон ягон, мақсад ки, филмҳои хуб дар иштирок кунем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Хайр, дӯстони азиз.